олами ёбоӣ дар ҳарири қолаби табиии арзӣ вуҷуд дораду дар чашм менамояд ки миллионҳо сол ҳамин гуна назаррабоӣ дорад. ин тобиш агар дар зоҳир дар чашм намояд, пас дар умқи манзараҳо тапиши қалбҳоро ки асрҳо боз метапанду табиати моро зебо мегардонанд мешунавем. ин садо оҳангҳои зиёд дорад ки маънии ҳикмати ҳастиро доранд. парки табиии таърихи Ширкен дар асоси қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1993 таъсис дода шудааст. фаъолияти парк барои гуногунии биологӣ ва нигаҳдории ёдгориҳои таърихие ки дар ҳудуди парк мавҷуд аст амалӣ карда шудааст. парки табиии таърихии Ширкен аз 14 нафар корманд иборат аст ки 8 нафари онҳо кормандони ҳифзу ҳимоя ва нигаҳдорӣ барои парк вобаста мебошанд. парки табиии таърихии Ширкен дар фаъолияти худ барои пешбурди корҳои биотехникӣ ва гузарондани корҳои фаҳмондадеҳӣ дар ҳудуди парк корҳои таъмири роҳҳо ва муҳофизат аз сӯхтор корҳои назаррасро ба анҷом мерасонад. водии Ширкен барои сайёҳон макони имкониятҳои номаҳдуд аст. кӯҳнавардӣ, туризми варзишӣ, таърихӣ, этнографӣ, сайёҳатҳои моҷароҷӯӣ, рафтинг, турҳои велосипедронӣ, турҳои ҷип, сайёҳии рекреатсионӣ ва ғайра. сайёҳат дар ин ҷо дар ҳама фасли сол лаззат мебахшад. дар як сол зиёда аз 300 рӯзи офтобӣ вуҷуд дорад. манзараҳои гуногуни табиӣ бо зебоӣ ва аураи ғайриоддии худ ба ҳайрат меоранд. ин гӯшаи зеботарини Осиё бо дараҳо ва нишебиҳои гуногуни кӯҳист ки дар болои он миллионҳо растаниҳои худрӯй мисли қолини зинда дар тобистон мешукуфанд. чӣ хел манзараи зебои қаторкӯҳҳо ва марғзорҳои сералаф! дар ин ҷо чашмаҳои мусаффои булурин ҷорӣ мешаванд ки бо кӯҳҳои санглоҳ сарсари барф доранд. дар ин ҷо манзараҳои қариб бегонаро нозукиҳои танаҳои арчаҳо зинда мекунанд ки бо қувваи шамол ва офтоб ба таври аҷиб печида ба рақамҳои аҷиб табдил ёфтаанд. дар ин ҷо як сукути ирфонӣ ҳукмфармост ва дар паси ҳар гардиши нави пайроҳаи нишеб сири нав кушода мешавад. ва маҳз дар ҳамин ҷо бисёриҳо ба саволҳои махфитарини мавҷудият ҷавоб меёбанд.
инсон ҳанӯз дар ҳазораи чорум ва сеюми пеш аз милод ба таҳқиқи ин табиат шурӯъ кард. намоишгоҳҳои археологӣ ба ду гурӯҳи калон тақсим мешаванд: ёдгориҳои асрҳои сангӣ ва асрҳои миёна. ҳамин гуна мавзеъҳои тарихии этнографие ки асосан дар деҳаи пашми кӯҳна воқеъ гардиданд, баъзе анъанаҳои рӯзгор, фарҳангу маънавиёти аҳолии имрӯзаи водии Ширкентро намоиш медиҳанд. ғайр аз он ки роҳи мо то изи пои динозавр меравад. дар тарафи рости нишебӣ мо чизеро дидем ки ба хунбаҳои яхбастаи биёбон шабоҳат дорад. инҳо осори оби пасти соҳилӣ ҳастанд ки дар ин мавҷҳо ях бастаанд. پای دینازور در کیلومتری در تریتوری شرکند نیز وجود دارد. دهه شرکند مساحتش از همین دهه تا پای دینازور یک 6 کیلومتری تشکیل میکند. ولی در منظره پای دینازور در دهه پشمی کهنه مساحت عمومی 70 کیلومتر را تشکیل میدهد. سیاحان قسما پیاده لولب دایره شرکند برای سیاحت میرند. بعد قسما از دره حکیمی تا و دهه سرمینه راه ماشین برده شده است. باقی مانده رو 45 کیلومتر دیگه پیاده میروند. در خاک ساحلی تر آثار دینازور باقی ماندنش ممکن بود. در اینجا در ساحل بر آن میتواند غذای فراوان به دست دارد. دورتر از بحر ایزی پای دینازورها را به زور نگاه داشتن ممکن است. تا زمان ما در موضعهای شیرکند 1، شیرکند 2 و خرکوش که در بالابی دریای شیرکند واقع گردیدند، در شیرکند 2 زیاده از 200 ایزی پای دینازورهای از دوره‌های قدیم یافت شده است، ولی آثاری از همه روشن در شیرکند 1 و خرگوش محفوظ مانده است. وادی را از هر طرف کوههای بلند و دشوار احاطه نموده، از شمال با پشته سیر برف پوشی دره یخاب بسته می شود که بعضی قله های آن با بلندی 4500 متر از سطح بحر می رسد. در زمینه جنس های گرانیت خاکستر رنگ و پشته های برفی در آفتاب درخشنده، زینه پایانی ریلیف به طور روشن فرق کرده می شود که از کانهای ریگ سرخ رنگ و کنگلومرات ها که در آنجا قدمی وسیع تشکیل کرده زیاد از 5 کیلومتر طول کشیدند تشکیل یافتند. کناره های شیرکند نامیده شده است. آب و هوای عجیب در قسمت های میززای، مناره ها و قصرهای رنگ سرخ رنگ با ایوان های پر از جنگل ارچه های درخشان
иваз карда мешаванд, ки ба тамоми канораҳои Ширкент намуди қалъаи афсонавӣ медиҳад, ба монанди мадрасаи Бобошер. ғори Мумиякамар. дарёҳои кӯҳии Мумиякамар, Яхоб ва Сандалдарё дар давоми асрҳо аз байни монолити санги сурх шуста, ҳаммомҳои табиӣ, шаршараҳо ва гулгаштҳоро ба вуҷуд овардаанд. канораҳои Ширкент ба ҳар касе, ки ин ҷойҳоро тамошо кардааст, таассуроти фаромӯшнашаванда мегузорад. водии Ширкент, ки дар он боғи таърихию табиии ҳамном ҷойгир аст, моҳи июни соли 1991 бо мақсади ҳифзи генофонди набототу ҳайвоноти нодир, экосистемаҳои сарватҳои табиию фарҳангӣ, инчунин истифодаи оқилонаи он таъсис дода шудааст. зимни таъсиси чунин як парки табиӣ мақсад пеш аз ҳама дар сатҳи табиӣ мӯътадил нигоҳ доштан ва омӯхтани минтақаи физикию географии қаторкӯҳҳои ҳисори ҷанубу ғарбӣ мебошад. набототи ғанӣ ва нотакрори Ширкент бешубҳа ҷалби бештари мутахассисони ин соҳа ба фаъолияти густурдаи илмӣ аст. чунон ки нон беорд пухта намешавад, бе гиёҳҳои шифобахш бисёр касалиҳои одаму ҳайвонотро табобат кардан мумкин нест. олами набототаш асосан арчазор аст. арчазор ва дигар дарахту бутаҳо ба монанди зирк, мушол, хайрағоч, бодоми сиёҳ ва дигар намуди наботот вай дорад. паррандаҳо аз сабаби агар бисёр барф баландтар шавад ба водиҳои паст мефуроянд. ҳайвонотҳо ҳам низ аз сабаби баланд будани барф ба водиҳо мефуроранд барои ёфтани ғизо. дар Ширкент шумораи зиёди гиёҳҳои шифобахш мерӯянд ва тозатарин ҳавои кӯҳистон, ки аз бӯи арчаву алафҳои марғзор сер шудааст, ин мавзеъро боз ҳам беназиру шифобахш мегардонад. арчазорҳо ҷангалҳои арчаҳои кӯҳӣ мебошанд, ки сину солашон садҳо сол аст. баргҳои сӯзаншакли онҳо миқдори зиёди равғанҳои эфирӣ мебароранд, ки ҳаворо тоза мекунанд ва аз ҷиҳати таъсири он ба одамон воқеан афсункоронаи равонбахширо дорад. ҳамин тавр арчаҳои Ширкент мисли дигар растаниҳои ин мавзеъ шоёни таваҷҷӯҳ мебошанд ва албатта онҳоро нигоҳ доштан ва муҳофизат кардан басо муҳим аст. растании парки таърихии табиии Ширкент ба омилҳои баландию таъсири илмӣ дучор мешавад, ки ба туфайли он дар зинаҳои торафт баландшавандаи табиӣ
пай дар пай боиси тағйир ёфтани физиологияи растаниро ба амал меорад. минтақаҳои ҷангалҳои ксерофитӣ ё шибляк дар баландиҳои 1000-1800 метр аз сатҳи баҳр, ҷангалҳои васеъбарг ё бешаҳои сиёҳ мутаносибан ба 1800-2600, ҷангалҳои арча бошад то 2000-3000, зери алпикӣ 200 ва марғзорҳои кӯҳӣ ки бо даштҳои кӯҳӣ дар сатҳи аз 3000 то 4000 метр бо ҳам пайвастаанд. ҳар кадоми камарҳои номбаршуда аз ҷиҳати таркиб ва сохти растаниҳо, аҳамияти ин растаниҳо дар мувозинати табиӣ аз рӯи хусусияти илмию маърифатӣ аз ҳамдигар фарқ мекунанд. масоҳати парки табиии Тиришкен аз сарҳади шаҳри Турсунзода то мавзеи Пашмикӯна қариб 80 километрро ташкил медиҳад, ки сайёҳон ҳама қадр раҳи дурам бошад, барои таҷрибаомӯзӣ, барои тамошо ҳамон ҷоҳоро зиёрат мекунанд. ва шохобҳо аз пирахҳое ки вай мешавад дар фасли тобистон, пирахҳо об мешаванд, маҷрои дайраҳо беҳад калон мешавад ба водиҳои шаҳри Турсунзода барои обёрӣ, зироати кишоварзӣ истифода мебаранд. шохобҳои аз тарафи яхоб, сандал, мумиёкамар, аз ҳамин шохобҳо ҳама омода дайраи Ширкенро ташкил менамоянд. парки таърихии табиии Ширкен олами бои зоологӣ дошта, қариб 150 намуди ҳайвоноти сутунмоҳрадор, аз ҷумла 30 намуди ҳайвоноти ширхӯрро дар бар мегирад. ҷолибон аст, ки ҳангоми гузаштан аз ин мавзеъ бузи кӯҳии сибирӣ, гурбаи ваҳшӣ ва даҳҳо намуди растании эндемикӣ молик дар паҳлӯи шумо бошад ва дар ҳоле ки силовсин, яке аз мавҷудоти нодири ҳудуд, дар зери офтоб рангаш ноаён ғарқ мешаваду бабри барфии хеле камшумори водӣ гӯё басо танбалона беаҳамият фуруд меояд. дар боғи Ширкен 40 намуди паррандагони муҳоҷир ва 55 намуди паррандагонро дидан мумкин аст. сайёҳат дар парки таърихии табиии Ширкен дар фасли баҳору тобистон, инчунин дар тирамоҳ бошад, аз аввали моҳи сентябр то аввали ноябр ҷолибтар аст. бартарии сафар дар атрофи Ширкен, наздикӣ ва бехатарии табиии минтақа, пайроҳаҳои хуб, роҳҳои дастрас, имкони сафар дар замоне мебошад, ки дигар минтақаҳои кӯҳистонӣ бинобар барфпӯшии ғафс дастнорас аст. сайёҳон ва дӯстдорони табиат дар соҳили дарёҳои Қаратоғ ва Ширкен таваққуф карда барои идомаи сафар хӯрок захира карда метавонанд. зеро дар идома дар масофаи беш аз 50 километр то қаторкӯҳи Фон дигар рӯстое мавҷуд набуда, ҳамин гуна шуморо табиати зебо ба оғӯши худ мегирад.
парки табиии таърихии Ширкент барои қабул намудани сайёҳони экологӣ дар самти аз ёдгориҳои таърихие ки дар ҳудуди парк аз он ҷумла пайи динозаврҳо ва дигар ёдгориҳои таърихие ки дар худи роҳи абрешим дар даврае ки дар солҳои 80-90 миллион сол пеш ба ҳамин роҳҳо пайваст ба вилояти Суғ ба Республикаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон пайваст мекард ба ҳамон фаъолияти худро омода ҳаст ки ҳамин гуна сайёҳонро дар ҳамин самт қабул намуда ёдгориҳои таърихие ки дар ҳудуди парк ба онҳо маърифӣ намояд. дар ҷаҳон ҷойҳои зиёде мавҷуданд ки манзараҳои зебои табиӣ доранд, аммо ин макон дорои авраи хоси ҷолиб аст ки як бор дар он шумо мехоҳед тамоми ҷаҳонро ба оғӯш гиред ва дар бораи ин макони афсункор бо боигарии саропо рангини биологӣ ҳарф занед ва шумо фикр мекунед ки инсон як ҷузъи он аст. ҳукумати мамлакат қарор баровард ки парки табиии таърихи Ширкентро таъсис дода шавад ва дар оянда барои пешрафти ояндаи ҳамин парки табиии Ширкент корбарӣ намоянд ва то ба имрӯз кормандон мутахассисони соҳа корбарӣ карда истоданд ва аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ ин масъала ҳамеша дастгирӣ ёфта истодааст. табиат мукаммал ва гуногун ранг. дар ин ҷо дар оғӯши канораҳои Ширкент ки аз ҳавои тоза ва зебоиҳои бебаҳо ҳаловат бурдед, худро воқеан хушбахт ҳис мекунед.